ман боксро дӯст медорам ва ҳеҷ гоҳ аз оқибатҳои он наметарсам. Бокс ин на танҳо муҳориба, балки мубориза бо худ аст. мушзан пеш аз ҳама бо худ меҷангад. ӯ бояд бар дарду ғаму мушкилӣ ғалаба ба даст оварда, техникаю малакаи худро сайқал диҳад, мегӯяд варзишгари тоҷик Сумайя Қосимова. Сумайя тӯли 6 сол аст ки ба ин навъи варзиш рӯ овардааст. ба қавли ӯ, шахс наметавонад бо як бор тамрин кардан худро мушзан бигӯяд, зеро он меҳнат ва хоҳиши зиёдро талаб мекунад. Сумайя қадамҳои нахустини ба варзиш ниҳодаашро хеле хуб дар хотир дорад. Аз хурдӣ ҳар субҳ ба боғчаи назди хонаашон рафта ба обу тоби бадан машғул мешудааст. Падар завқи баланди фарзандашро нисбат ба варзиш дида ӯро назди муаллими касбӣ мебарад, то фарзандаш дар ҷодаи варзиш муваффақ гардад. ҳамин тавр варзиш ҷузъи ҷудонашавандаи ҳаёти Сумайя мегардад. Сумайя як муддат ба муҳорибаҳои тан ба тан машғул шуда тасмим мегирад то ба намуди мушзанӣ гузарад, чун орзуи ягонаи ӯ ин ҷоизадори бозиҳои олимпӣ шудан аст. Падарам маро дар намуди варзиши муҳорибаҳои тан ба тан оварданд, ки ман дар он намуди варзиш тӯли 3 сол машқ кардам. Аз сабаби оне ки намуди варзиши муҳорибаҳои тан ба тан намуди олимпӣ набуд, аз ҳамин сабаб ман боксро интихоб кардам. Қосимова дар як қатор мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкат карда, соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ низ гаштааст, вале номи ӯ баъди ҳунарнамоиаш дар мусобиқаи интихобии Олимпии Осиё ва Уқёнус оид ба бокс, ки моҳи марти соли ҷорӣ дар Урдун доир шуд, вирди забонҳо гардид. Агарчи натиҷаи дилхоҳ нишон надод, ба ҳар ҳол дар чунин мусобиқоти сатҳи баланд номи варзишгарбонуи тоҷикро арзанда муаррифӣ намуд. аввалин рақиби ман варзишгари кишвари мизбон буд ва ман инро мағлуб кардам ва дуюм рақиби ман бошад аз давлати Хитой буд, ки маро мағлуб кард ва барои интихобии бозиҳои олимпӣ буд. Рақиби ман аз давлати Филиппин буд, ки он кас ҳам маро шикаст дод. аз иштирок дар он мусобиқа ман ба худам таҷрибаи хеле ҳам нағз хуб ба худам гирифтам. иштирок дар мусобиқаи болозикр ба Сумайя як ҷаҳон таҷрибаю тасаввуроти нав бахшид. ин буд, ки дар чемпионати Тоҷикистон дар вазни 51 кило касе ба зури бозуи ӯ тоб наоварду унвони қаҳрамонӣ насибаш шуд. бо вуҷуди ин ҳама, дар ҷомеаи мо ҳанӯз ҳам барои як бону пеша кардани ин навъи варзиш мушкилиҳои зиёд дар пай дорад, ки касро рӯҳафтода мегардонад. аммо қаҳрамони мо дар интихоби хеш устувор аст ва то расидан ба ҳадафҳояш талош хоҳад кард. вақте ки ба берун мебараем, ба тамрин меравам, дар берун нигоҳ мекунам, духтаре ки ба варзиш машғул мешаванд назари танқидӣ доранд, валекин ман гуфтанӣ ҳастам, ки варзиш аввало тозагӣ, баъд ҳам саломатӣ ва баъд ҳам варзишгар духтар, варзишгар писар бояд ботинан инсони хуб бошад, покдил бошад. ман боксро ба ҳамагон тавсия медиҳам. барои ин танҳо 2 дастпӯшак ва хоҳиш дар кор. дар натиҷа мо дар оина қомати расо, дар худ саломатӣ ва бовариро мебинем. беҳуда нагуфтанд, ки бокси занона кафолати баданӣ зебост. дар фарҷоми суҳбат иброз дошт Сумайя Қосимова.